дар маркази шаҳри Душанбе майдони Дӯстӣ дар паҳлӯи муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ баландтарин табақи сабзаи суманак ки рамзи баҳору наврӯз аст, қомат афрохтааст. Баландии суманак 30 метрро ташкил дода, паҳнои табақи он 16 метрро дар бар мегирад. Инчунин дар майдон дар паҳлӯи ин рамзи наврӯзӣ дастурхон бо дарозии 10 метр ва паҳнои 6 метр густурда хоҳад шуд, ки он тибқи анъанаи асосӣ ва қадимаи ҷашни Наврӯз бо ҳафтсин ва ҳафтчин ороста мешавад. Дар майдони маркази пойтахт ҳамчунин дарахтони пургул, гулҳои рангоранг ва дигар ороишоти наврӯзӣ насб мегарданд. Девораи намоиши гулҳои баҳорӣ бо дарозии 45 метр ва баландии 3 метр аз навгониҳои дигар дар ин майдон бахшида ба ҷашни пуршӯкии Ниёгон мебошад. Дар майдон инчунин конструксияи Наврӯзӣ бо кураи замин ва навиштаҷоти Наврӯз муборак гузошта мешавад. Ҳоло аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва орои шаҳри Душанбе ороиштдиҳии майдон бахшида ба Иди Наврӯз идома дорад. Соли дуюм аст ки бузургтарин табақи сабзаи суманак рамзи баҳору Наврӯз бо баландии 30 метр дар маркази пойтахти Тоҷикистон гузошта мешавад. ёдовар мешавем ки соли 2019 дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ тасдиқ гардид. Рамзи мазкур арчамонанд буда аз 7 қабат иборат мебошад. ҳамаи табақҳо аз давраҳо иборат буда мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамояд. ҳар давра бо нақшу нигори миллӣ ороиш дода мешудааст. дар гирдогӯиди табақҳо гулдӯзиҳои гуногун ва дар табақи охирони суманак гули наврӯзӣ чун нишони эҳёи табиат гузошта шудааст. хотиррасон менамоем ки имсол Наврӯз дар Тоҷикистон бе намоишҳои анъанавии калонҳаҷми театри кунонидашуда таҷлил мегардад. тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии коронавирус, гузарондани консертҳои алоҳида ва ҳаҷман хурд ва мусобиқаҳои варзишӣ, инчунин сайругашти идона бо риояи ҳамаи қоидаҳои беҳдоштию санитарӣ иҷозат дода шудааст.